Чанд сола ҳастед алон, агар махфӣ набошад? Вой, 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 саломат бошед, саломат бошед. Илтиҷо дорам зи ту, дунёи фонӣ, гӯш кун, ризқи мардонро расону айбашон рӯпӯш кун. Пеши номард нанишинам, нони номард нахӯрам, дӯст базор, душман бахор, номарда муҳтоҷам макун. Дӯст базор, душман бахор, номарда муҳтоҷам макун. Ва хуб, саломат бошанд. Ва хуб, бинандаи азиз, шумо дар суҳбат ҳастед бо мо. Метавонед чанд мисра замзама карда бошед, чун устод доварӣ бикунанд? Марҳамат. Қани. Илтиҷо дорам зи ту, дунёи фонӣ, гӯш кун, қурбон. Ризқи мардумро расону айбашонро пӯш кун. Пеши номард нанишинам, нони номард нахӯрам, дӯст базор, душман бахор, номарда муҳтоҷам макун. Э, сарбаланд. Ҳамакою ҳамуро чешу табор борои буд. Эй Худоё, ҳеҷ акро бар пухто муҳтоҷ макун. Як падаро бингеред, даҳ писаро нури чашмон мекунад. Шаб нагуфта, рӯз нагуфта, ошино меоварад. Даҳ писаро бингаред, тарки падаршон кардааст. Эй Худоё, ҳеҷ падарро бар писар муҳтоҷ макун. Эй Худоё, ҳеҷ Саломат бошед, саломат бошед. Интизор будед, устод? Рости, интизор будед? Не, не, ман, бовар кунед, гап надорам дига, чӣ гӯям, аз ҳаяҷона намедонам чӣ. Сарбаланд бошад. Бинед, 15 сола, намедонам, 15 сола буд, 12 сола буд. Бинед ки пеши номард нанишинам, нони номард нахӯрам, дӯст базор, душман бахор, номард муҳтоҷам бикун. Худо кунад, ки ҳамин ҷавонакам фақат мард муҳтоҷ кунад, номард муҳтоҷ кунад, фақат мард муҳтоҷ кунад, номард муҳтоҷ накунад. Қурбонтошам. Бинед ки ман гуфтам, аз ҳаяҷона даже сухано вай шуд. Бисёр аз дили ҷигаракаш хон. Устод, як мушоҳидаи дигаре кардам дар симои шумо. Посух мегӯед ё на? Савол диҳам ё на? Не, саволе кун, қурбончум. Ҷавобшам дод, саволашам дод. Ва ман инҷо, вақте шумо ана ҳамин додаре ки азизи мо сурудро замзама карданд, ман аз ҳоли шумо як чизро мушоҳида кардам, чун каме бо андеша нигариста истода будам ва дидам, ки ана ҳамон ашк дар чашмони шумо ҳалқа заданд. Мегуфтед чаро? Мегуфтед чаро ё на? Вақте ки мухлис суруди шумоя мехонад, албатта, ман ашки шодӣ рехтам. Сарбаланд бошад, саломат бошад.